шуморо аз Русия баромадан наменмонанд агар номатон дар ин рӯйхати нави МВД бошад ва агар ном бошад чӣ кор бояд кард. Дар видеои имрӯза ман ҳамашро барои шумо мефаҳмонам. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Ростӣ аз рӯзи 5 феврал як хабари бениҳоят ғамангез барои муҳоҷирон, нафарҳое ки ВНЖ доранд ва РВП доранд баромад ки ҳатто инҳо ҳам дар ин рӯйхат номашон, номи баъзе бачаҳои мо гузаштааст ва ин чӣ хатар дорад. Нафарҳое ки дар ин рӯйхат номатон меғалтад, якум шумо аз территорияи Россия бе иҷозати МВД баромада наметавонед ва боз яъне мошин рондан, экзамен супоридан, мошинро яъне фурӯхтан, харидан, хона, официални ЗАГС карда дар ин ҷо наметавонед ва боз якчанд маҳдудиятҳои бениҳоят бад дорад ки яъне банкҳои шуморо маҳкам мекунанд, бизнес карда наметавонед. Аз ҳамин ҳисоб ҳатман каме вақт ҷудо карда номи худро дар ин ҷо проверка кунед. Дар ин видео ман пурра дар бораи проверкаи нишон медиҳам. Дӯстон, ман боварӣ дорам ки шумо ҳоло ин видеоро бо VPN тамошо карда истодаед, шояд ки дар YouTube, дар Instagram бошад. Аз ҳамин ҳисоб аввал видеоро то охир тамошо кунед ва баъдан VPN-и худро хомӯш карда метавонед ки баъдан тафтиш, яъне номи худро тафтиш карда бинед. Дӯстони азиз, пеш аз нишон додани ин проверка хостам ки як-ду чиз дигарро гуфта гузарам. Масалан, мо бисёр шогирдҳо дорем ки бачаҳоро тариқи авито ёд медиҳем чӣ хел бизнес карданро ва агар рафту онҳо дар чунин мушкилиҳо ғалтанам, онҳо он қадар сахт зиқ намешаванд, чунки аллакай даромадҳое доранд ки бо ҳамон телефон аз дигар ҷо рафта кор мекунанд ва нафарҳое ки мехоҳед ки тариқи авито пул кор кунед ё ин корҳоро омӯзед, ман силки телеграм каналашро мемонам. Алабум авито ҳаст ки ҳамон ҷо дароед ва дар он ҷо ҳоло шогирдҳои мо результатҳои худашонро дар он ҷо нишон дода истоданд, чӣ хел пул кор мекунанд. Аз ҳамин огаҳ мешавед ва ё ин ки барои омӯхтанаш метавонед ки ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. Хуб дӯстони азиз, ҳоло ман телефонро мегирам ва барои шумо нишон медиҳам ки чӣ хел инро проверка кунем. Ба Яндекс ё Google медароем, дар поиск МВД Россия поиск медиҳем ва мо бояд ба ҳамин сайти МВД РФ мегузарем. Медароем онлайн сервиси пахш мекунем, каме поён сервис по вопросам миграции. Инҷо медароем ва дар ин ҷо ба пункти дуюм реестр контролируемых лиц ба ин ҷо мегузарем ва нигоҳ кунед, дар ин ҷо фамилия, имя, отчество менависед. Отчествоатон бошад менависед, набошад не. Дуюм, ин ҷо соли таваллуд масалан 1992. бояд шумо аз ин ҷо кабуташро интихоб кунед. Вақте ки худаш пешниҳод мекунад, интихоб мекунед. Баъдан моҳ масалан август интихоб мекунем. Рӯзи таваллуд хеле мисол ягон рақамро менависем монд. Ин ҷо бошад номери паспорт, яъне серияи паспортро менависем. Асосан 400 чанд кати сар мешавад. Ман хеле менависам рақами паспорт. Баъдан ин ҷо бошад календар. Аз ин ҷо ин календарро пахш мекунед. Кай паспорти шумо, рӯзи гирифтани паспорттонро хеле қафо карда масалан соли 2015, 17, 18 ҳаминтавр пахш карда интихоб мекунед. Моҳашро ҳам интихоб мекунед ва рӯзашро ҳам интихоб мекунед. Тамом. Дар ин ҷо бошад баъзан ҳарфҳои русӣ, баъзан бо рақам мебаранд. Масалан рақам ҳарфи бо ҳарфи русӣ мегузоред ЛЖ Я. Баъдан искат. дӯстон, агар ин тавр барояд, яъне номи мо дар ин рӯйхат нест. Агар ин тавр барояд, яъне номи мо дар рӯйхат ҳаст. Нафарҳое ки дар ин рӯйхат ҳастед, шумо бояд чӣ кор кунед? Ҳатман ба яъне отдел полиция, яъне МВД наздиктарин ҷои прописка ё ин ки регистратсиятон муроҷиат мекунед. Агар ҳуҷҷатҳоятон ҳамаш қоидаӣ бошад, онҳо яъне заявка медиҳанд ба МВД главни ва аз рӯйхати реестр шуморо ҳатман метавонанд ки снимат кунанд ва шумо метавонед ки боз кори худро давом диҳед. Хуб дӯстони азиз, ман боварӣ дорам ки шумо аз ин видеои кӯтоҳи мо барои худ чизҳои даркориро гирифтед ва дар охир дуо мекунем ки худованд ҳамаи мушкили муҳоҷиронро осон гардонад. Хайр.